салом дӯстони азиз, хушомадед ба шабакаи ютуб канали ман. имрӯза мавзӯи мо дар бораи мошинои дарздӯзӣ. марҳамат, бо диққат тамошо кунед. Чӣ саволе дошта бошед, марҳамат, номерои дар рӯи экран ҳаст, ҳатман гиреду занг занед. рафтем. тамоми намуди материалҳои резинка, трикотаж, паплен, маплен ҳама инҳоро духта мешавад. мақсад инаи иш раги ям 5 сол гарантия дода мешавад. қайчи дора ба тарзи худаш, мақсад бо лапҳое дора ки барои замок задан ҳамааш дар дарси дигар гузаронда нишонтон метиҳем. ино лапка ҳастанд, барои патайнаи лапка мегӯянд, замокҳои барои мошинои ҷанони инҳоро мақсад дар ҳамон нишон дода метиҳемтон. бо инаи ҷемси ҳамиам кафолаташ 5 сол барои дӯзандаҳое ки вай мекунанд, профессионални дӯзанда, қайчидоруш ҳастанд, бо қайчиш ҳастанд. баъд қайчиҳои хубе ки мақсад неҷадистин, иноам қайчиҳои беҳтаринанд. барои ёрдам қайд бародар гуфтеса ёрдам дарстон метиҳем ба дарсҳои дигарам. тамоми намуди мошинҳо дар мо ёфт шуда мешавад. ин компютера 4 сӯзан дорад, 5 сол гарантия дорад. вишивални вишивка мезанад. инош аверлока, аверлок тарзи бриданашо, мақсад тарзи духтанашо, тарзи заправ карданаш дар сайти мо ҳастанд. мо шуморо равон мекунем агар ягон вай шавад. баъд кнопка занак барои материал бридан ино ҳастанд. материалро мисли қайчиҳои талшинаи ғавз 3 сантиметр, 4 сантиметр, 5 сантиметр вай мекунад, мебарад. ва пинсепҳо ҳамаи запчастҳое ки мақсад олатҳое ки барои дӯзанда дар кора, ҳамаи ино ёфт карда мешаванд дар мо. мақсад ва таъмири мошинаҳо, мақсад таъмир кардан тамоми намуди мошинаҳое ки дар вай ҳастанд, ҳамеро мо таъмир карда метавонем ва кафолат метиҳем. ва сӯзанҳо ҳамаи барои дӯзандаҳо хизмат даҳем, хизмат мекунем, мерасонемтон. иш аверлок мегӯянд. 4 та ришта қатӣ медӯзад. мақсад ина 4 ришта қатӣ духташ дар ҳамиҷа тайёр кардагӣ мондагӣ духт дорад, бо айхудаш вай мекунад, мебарад мезанадтон. хай иншоалло ба амри аллоҳ ягон чиз мешавад, бо дар ҳамин сайти мон дар ҳамин чиз ягон саволҳо дода мешавад. марҳамат, савола додан номеро 918 50 50 53 901 05 50 53. мақсад дар ҳамин ҳам ватсап ҳаста, ҳамин номерода метавонем ба ватсап бачиҳо мақсад муроҷиат кунем.